آسوده باشه مردم کشور با همدم مردان دلاور دیوزی و را باشه نگهبان فرزندان صادقی تاجیکستان پاکی مردم خواب رود خورا تا سر بیدار لیسان милитсия барои оромии ҷомеа ва осуда будани мардум хизмат мекунад. новбаста аз гармию сардӣ барои пешгирӣ намудани ҷиноят саҳм мегузорад. вазифаи ин ниҳод пеш аз ҳама оромиву осуда будани ҷамъиятро фароҳам оварда ба танзим медарорад. шаб ба хотири ором хоб кардани мардум худ хоб намекунад. ин аст ки вазифаи онҳо дар назди ҷамъият мураккаб ва заҳматталаб мебошад. ин ҷавон некбахт бобоҷонов аст. вай милитсионер шудан мехоҳад. ҳоло курсанти академияи чоруми вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон аст. мегӯяд ҳифзи ватан қарз ва вазифаи муҳими ман хоҳад буд. ман бори аввал аст ки дар ин ҷашни таъсисёбии рӯзи милитсия иштирок дорам ва гуфтаниям ки барои ҳамаи кормандони милитсия барои онҳо хизмати шоёна ва хушиҳои зиндагиро таманно дорам. барои он милитсионерам мехоҳам ки барои халқи худ содиқона хизмат намоям, тартиботи ҷамъиятӣ ва ҳифзи ва Тоҷикистонро ҳифз намоям. дар қатори кормандони мақомоти корҳои дохилӣ собиқадорон низ дар ин иди айёми касбӣ фаъолона иштирок менамоям. ман аз фурсат истифода бурда аз номи худам, аз номи шӯрои созмони собиқадорони мақомоти корҳои дохилии ҷумҳури Тоҷикистон дар вилояти Суғ тамоми ҳайати шахсӣ собиқадорони ин мақомотро бо иди касбии милитсия табрик мекунам. ба онҳо сиҳат, саломатӣ, умри дароз, бурдбориҳо орзу менамоям. дар кори пуршарафу пурсамарашон орзуҳои нек талаб мекунам. милитсияи тоҷик аз иди касбии худ таҷлил кард. бахшида ба ин сана дар кохи рӯдакии шаҳри хуҷанд бо иштироки раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. раиси вилоят таъкид намуд ки имрӯз мақомоти корҳои дохила ба иқтидору тавоноии худ бовар дорад ва метавонад марзу буми кишварро ҳимоя намояд. милитсия оромиву осоиштагиро дар сарзамини мо таъмин мекунад ва намегузорад ки он халалдор гардад. зеро милитсияи тоҷик ҳимоятгари халқу миллат ва давлат аст. дар ҳамаи давру замонҳо пешрафти ҳаёти давлат ва ҷомеа ва суботу амният ва таъмини оромиву тартиботи ҷамъиятӣ вобастагии мустақим дошта. иҷрои ин вазифаи муҳим ба зиммаи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низомӣ, аввалхусус мақомоти корҳои дохилӣ вогузор гардидааст. дар ҳақиқат ҳам таърихи Тоҷикистони соҳиби истиқлол гувоҳ аст ки кормандони милитсия дар даврони истиқлолият аз имтиҳони вазнини таърих гузашта, хусусан дар айёми сахту сангини ибтидои солҳои 92 асри 20 вазифаҳои ба ӯҳдаашон гузошташударо сарбаландона ва бошарофона иҷро карданд ва якҷо бо ҷузъу томҳои дигари мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низомӣ барои барқарорсозии сохти конститутсионӣ, таъмини волояти қонун, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва тартиботи ҷамъиятӣ саҳми арзандаи худро гузоштаанд. бино ба иттилои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода солҳои охир шароит дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ беҳтар гардидааст. ин аст ки давоми 10 моҳи охири соли 2020 299 адад ҷиноятҳои ошкорнашудаи солҳои қаблӣ аз ҷониби кормандони милитсия дар вилояти Суғд ошкор гардид. ин нишон дод дар муқоиса бо ҳамин давраи соли 2019 21 ҳолат зиёд мебошад. ошкоршавии саривақтии ҷиноят аз маҳорати баланди касбии кормандони мақомоти корҳои дохила дарак медиҳад. мо шумо гувоҳи он ҳастем ки пешчикел буд, ҳозир чикел шуд. шароит буда дар кӯҳистони Махчо як бинои нав барои корҳои дохила бунёд шуд. имрӯз бисёр имрӯз мо нақша дорем ҳам ба
بهتر کردن برد و باشت و آینده ما نقشه داریم در مرکز ولایت بنیاد خانه‌های خدمتی برای کارمندان مقامات داخله برای اینکه امروز احتیاجمند هستند ما آینده ما بنیاد کنیم. بسیار نقشه‌های کلان داریم. همین تینجی باشد، امنیت، آرامی باشد، ما با راهبری پیشوای معظم ملت در گرد و اطراف حکومت جمهوری ولایت سرجم شده. همین البته کار به کمبودی نیست، کمبودی‌ها را اصلاح کرده با معماهایی که هست در ساحه ما برطرف می‌کنیم. این وظیفه ما است. сардори раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Соғ Абдулло Навҷувонов низ дар чорабинии тантанавӣ иштирок намуда кормандони раёсат, собиқадорони меҳнатро бо иди касбӣ рӯзи милитсияи тоҷик аз номи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон табрик намуд. маз матонату устуворӣ, шуҷоату мардонагӣ ва ҳисси баланди масъулиятшиносии кормандони милитсия дар таъмини ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон, сулҳу осоиш ва амнияти мақомоти ҳокимияти давлатӣ буд, ки имрӯз ин саҳнаи таърихӣ бо тантана ҷашн гирифта шуда. сокинони мамлакатамон дар фазои дӯстиву рафоқат ва суботу оромӣ умр ба сар мебаранд. ҷомеаи инсонӣ аз ибтидо то имрӯз ба низому тартиб эҳтиёҷ дошт ва ин василаи осоишу оромиш که از مسئولیت بلند کارمندان مقامات کارهای داخلی به حساب می رود همیشه وظیفه مقدس و پر افتخار ارزیابی گردیده در آینده نیز چنین باقی خواهد ماند. насли имрӯзии мақомоти корҳои дохила иқтидор дорад ки дар мубориза бо дастаҳои муташаккили ҷиноятҳо, гурӯҳҳои террористӣ, экстремистӣ ва нашъаҷаллобон муборизаи беамон барад, зеро онҳо барои таъмини волоияти қонун корбарӣ мекунанд. ҳамчунин дар рафти таҷлили чорабинии рӯзи милитсияи тоҷик беш аз 20 нафар кормандони ҳифзи ҳуқуқ рутбаҳои вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва тӯҳфаву ифтихорномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Соғдро соҳиб гардиданд. бахши адабиву фарҳангии чорабинии рӯзи милитсияи тоҷик бо сароидани суруду таронаҳо дар васфи ватан, милитсия ҳимоятгари ман, тоҷикистон кишвари соҳиби истиқлол идомабахши чорабинӣ идома гашт. بعزم دل و صبر رسیده فلک ترانه محبتی بیار زیگر سردی ها چشیده гузорши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти Хабар.